Сатторов издиҳоми назди сафорат дар Москваро шарҳ дод. Теъдоди хоҳишмандон ба парвозҳои чартерӣ аз шумораи парвозҳои ҳамоҳангшуда 3-4 маротиба бештар аст. Аз ин рӯ сафорат ба рӯйхатгириро қатъ кард. Даҳҳо шаҳрвандони Тоҷикистон рӯзи 7 июл дар назди бинои сафорати Тоҷикистон дар Русия дар шаҳри Москав ҷамъ омаданд, то масъалаи парвозҳои чартериро мушаххас кунанд. Аксари онҳо борҳо барои дарёфти чипта ва парвоз ба ватан дархост фиристоданд, вале бенатиҷа. Ин масъаларо сафири Тоҷикистон дар Русия Имомуддин Сатторов дар суҳбат бо Спутник Тоҷикистон шарҳ дод. Ба гуфти Сатторов, сабаби ягонаи ба таъхир афтодан нарасидани ҷой дар ҳавопаймоҳо мебошад. Вақте шумораи дархостҳо чанд маротиба аз теъдоди ҷойҳо дар ҳавопаймоҳо бештар шуд, мо қабули дархостҳоро қатъ кардем, гуфт Имомуддин Сатторов дар суҳбат ба Спутник Тоҷикистон. Ба гуфти ӯ, айни замон бояд масъалаи фиристодани ашхосе ки дархосташон қабул шуд ҳал кард. Шумораи одамон тамом намешавад. Як хел одамон 2-3 бор меоянд. қабули дархостро дар сурате ки медонем имкони фиристодан нест, ман нодуруст мешуморам. Мардум намехоҳад интизор шавад. Онҳо дар ҳаросанд ки мавҷи дуюм сар мешавад ва боз карантин эълон мешаваду онҳо наметавонанд парвоз кунанд, шарҳ дод Имомуддин Сатторов.